пожизненништагиё гудахирия бас кадай хароб шуда дами рептиҷаи BIG кор мекуна чизи рафта пас наояд шояд дигар давом наёбам ира спонсор намерасад ба галастук намебанди карора ҳамаша биёрен салтоза накунанд ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ барномаи комментар ва мо комментариҳои хуб комментариҳои бо манфиат ва комментариҳои шӯхидорро мехонем чунки шӯхиам хубай барои ки вақте барнома бисёри баъд серёз нишид дурмужда чӣ гапе мешава ва ду намуд комментҳо дорем якча режиссёрмон падбор кардаги ай ҳамаи комментариҳои дига видео ва якташ аз комментариҳое ки дар ҳами барномаи комментҳо нависта мешавад аммо комментариҳои дигарро якум сар мекунем аз дигар видео комментҳо в общем тоҷикбача 04 гуфтад ки ҷонон шу дора ё ки не агар надошта боша в общем нодуруст хондумаш як бор дига як кас гуфтад ки тоҷикбача 04 ки ҷонон шу дора ё ки не агар надошта боша шуш биёбем яъне тоҷикбача 04 предлага дора ки ҷононда биё шу биёбем бародари гиромӣ хиёл мекунем ҷонон да шу дар кор нест ва агар ки шу дар корам боша худаш меёва байнда асақолӣ кардани мавтӣ лишняе ҷонон одаме аста ки независимияе ҷонон ҳар як принсипҳо ва ҳар як требованиҳое дора ки мардака тағора мешава барои ҳамун эҳтиёт булсан шамшод ғариббача гуфта ки батли кӯлоб куҷо дай брем тамошош кунем батли кӯлоб аз тарафи МК ташкил шудагӣ ва дар кӯлоб гузаронида мешавад дар калянбари кимчи номша намедонам неки лек дар канали МК бидроен батло рафтсан ва бениҳоят хуб рафтисан фикр мекунам чемпионаш баъд душанбе мея қати ягон батлери дига шапошап мекунад салмон 00 ООО3 теҷика гуфта ки додихудо ами ММБ дар куҷо гума реп бас кард ё айшонемсӣ канд биё ҳамин савола ай пеши худмон ҷавоб бигирем ман ММБ-ра занг мезанам хеле идея ва ММБ ҳамира худаш мега ки ку куҷо шидак ММБ ҳастай да миҷо нестай миҷо да бачако ММБ да занг задистам ҳозир агар даҷ набардора бо да инстаграм занг в общем выход нест ва любой хел зангш мезанам ва меёвамаш инҷа да ранги даё дорен чиёи дастӣ будан ку телефон мекардид мешид баъд аҳнеки чӣ бирава ММБ да инстаграм как раз чи ай онлайн ай ва подключен рафтисай ассалому алайкум ҳамиҷада тира кофтестан мухлисо ина бачако ММБ да прямой в общем да видеозвонок ҳазигар десем тира гуфтан ҳами ММБ куҷо шид репа бас кард ё ки айшон МС канд ҳамида чӣ гуфтанӣ бас накардем ку баъд чӣ ма нести да ягон ҷо ҳастам ку так ҷои да ҳамиҷоя бием тоҷикистон бием сарш мекунем тоҷикистон бием кай меои тоҷикистон ҳамун чиролям нагирифтам ҳамура гуфтум клишка оғо брачка домад чӣ хеле баъд гирифтем хеле рӯиш карда будӣ ман рӯиш накарда будам вай бетакаш вай ҳар рӯз меомад почти будам короче
در کار لینک گرفته که سومیترا گرفته شاید تو بریا برا پاروش اکتو بلام روی میکردی تاروش خیلی تا اینجا ولی میم سالش میکنی خیلی گپ نیست ما برنامه دوام بتم بچه‌ها تریبات کردم و رمزانگت زدم Короче, همش داد کنم من میام کلیپای بابا میکنم اینا رفتیجی کلیپ ها بسپینم رایت باز و چیه О, Сатфризе, давай, брат. Хорошее качество. В общем, да, Гапи Салмон, теджика гуфтем ки хидишина МБ ҷавоб дод. Шавоб Ҷураев та кард, худо чи ба просмотроишон МС бисёр ай. Сабабш да чи ай? Биё хай просмотроишон МС ра бинем. Сабабша ва бигем барои чи. Шон МС мо аналитикая барнома дорем ва да ҳамуҷа ба фикрам Шон МС ин моҳ ғалтида буд. Да ям моҳ чанд видео бировардаги ай? Да ям моҳ 12 видео бироварда, и это очень хорошо. В среднем просмотришь где-то 60,000 шудаги. Ва сабаби просмотр бисёр доштанаш бародаро ҳамин хаша гуфтанем ки трекош сабаби асосии просмотр гирифтани Шон МС ай. Ва хто нигаҳ кунед треки Маҷнун хонда 350,000 просмотр. Треки Масти ғамзада хонда 177,000 просмотр. Қиссаи ишқ 5 хонда 201,000 просмотр. Бо Шон МС Маҷнунум клип шакада 180,000 просмотр. Ки да я ҳафтаи гирифтай. Сабаби асосии просмотри бисёр гирифтани Шон МС и Шон МС ай бародаро. Яъне вай реп мехона, мухлисои бисёр дора ва просмотр мегира ва подписчикошам 203,000 шид. Табрик мекунем Шон МС ра. Мурад Сити гуфта, ма як савол дорам, чи ба блогеро реперро фақат айғарибӣ ёрдам мепарсанд, худ чун ягон ёрдам наметанд айғарибо. Блогеро реперро айғарибо чи ёрдам мепарсанд бародар? Ишаб хиёл мекунам медонам барои ки просмотр, лайк и чизо ҳамашона ва бо ягон кас агар ягон ниёзманд боша ва ура мега бародарои ғариб кӯмак расонем. Ва сабаби ёрдам намуданашон, яъне чи бояд ёрдам кунанд? ҳаму ба фикрам бисёри одамое ки видеошона мебуранд ва айдигаро ёрдам мепарсанд, ҳамворам ягон бародари ғариб пешниҳод кард, як ками ра дастгирӣ кунен ё ками одами ниёзманда пешниҳод кунен ки кӯмакш расонем, ки блогеро ёрдамшон расидеса ёрдамшон ин ҳами видеоае ки ягон каса меган оператсия кардан дар кор, ягон каса хона гирифтан дар кор ва определёни блогерое ки да ҳами кору бор заниматсия мекунанд ба мисли Парвиз, ба мисли бо да Инстаграм астай ку дела доброе вай ё бисёранд ва ина даже Шон МС напросто примет реперай лек уна хоҳарагон касали ракай ба фикрам уна мура гирифтагия видео кардагия ки ҳамира дастгирӣ кунен ва далер да Мурад Сити да савол ба фикрам ҷавоб додам. Далер гуфта ака дохто ма да комментарий бигустатр наҳисаб дум ки як формат бихара. Харида ка отвеча интизорам. Ҳо харидак лек нашидак размерш надамадан да хидиш барои ҳаму додмуш гуфтам бра алишка ва розӣ шидак. Таҷ видео гуфта ки ака дохто гуфти BPM battle ташкил мекунӣ. Чӣ шид? Муҳорибат давомаш мешава ё не? Дохто мулисои Шон МС бисёре уралик. Якм саволу дар бораи BPM battle. BPM battle ташкил мешава, лек мо пули сарпарасташ дорем барои ки сарпараст агар маблағи ҳаму барои батл гузарондан равон кунад мо сарш мекунем. Мо намехоҳем яке равона кунад сарш кунем баъд дар бало мемонем барои ки хеле ситуатсияда хидмо бисёр кардагием безепшагия. Муҳорибат давом дора ва ҷое ки мо мегузарондемаш аз сабабе ки реперро бисёри баъд ахорат кардан ҷа маҷмӯаи давлатия сирмон кардан. ҷомон в прямом смысле мора дигар раҳ наводесанд дар ҳамуҷа консерт бизаронем ё ки ягон барнома бигузаронем.
саволи сеюми бародарра мухлисои шонемси бисёраю ралик хиёл мекунам мухлисои шонемси 80% мухлиси репай ва ҳозир мухлисои ралик 15% мухлиси реп шудагия 5% гаш дигаро ҳозир мекунам кас бигӯен барон чи барон ҳозир да реп бигӯем в прямом смысле нест вай вес ами соҳаи шоубиздай ва вайора мухлиси реп гуфта намешавад баро ки барона одамое гӯш мекунанд ки реп да сари кор надоранд ва репам гӯш намекунанд хитон бинен основной аудитория ки треки инстаграм барона гӯш мекунад духтарона ак хитон вивад брорен ки вайо реп гӯш намекунад ман шуморо гарантия метавонам духтаракое ки да салон красоти иштаган хел мекунанд ман шуморо гарантия метавонам ки вайо мухлиси реп нестам ва трекҳои намедонам ки кадом репер дар ки ҷо чӣ ко кардагия таҷвидиё да саволот ба фикрам ҷавоб гирифтӣ навҷавон гуфтае ки барон чӣ ба қатъи ҳамкорира бас кард қатъи шон ҳамкория кади барои ҳамун нашоти барон ҳамкорира қатъи ма бас накард чунки барон кай треки ҳаму чира хонда буд май реп тиҷей рафтам моҳи апрел буд май буд вақт сабаб ҳамин буд ки ма қатъи шон контракт доштем ва баронам ҳақ дошт ки бига контракт ма майли гуфта будам ма абишат кардам ки қатъи шаҳр намуд контракт мекунем ки монанди шонемси ва мутаассифона сайти мо аз уҳдаи ҳамин коро набаромад ва сайти мо бениҳоят ба даҳан задагия сайти рептиҷей ва камтарак дар хидмон қувва ёфтему ҳолати сайта хуб кардесем насиб карда бошад бениҳоят ҳаракатот зиёд дорем ки ҳамун сайти мо соз шавад ва ма программистои тоҷик қатъи як корхона қатъи маслиҳат кардагием ва просто абишат мекунем ки 90% бюджетмона мо дар сайти рептиҷей равон мекунем яъне ҳар моҳ мо 20 000 сомон барои реперо мухлисот ҷудо мекунем инам қадар просто мегӯям хитом бидонем ки рептиҷей чӣ хеле мешава сайт яъне ютуб моро доказат кард ва нишон дод ки стабилни нест ва метавона любое время просто будем канал удалиштек боша ва баъд вақт чӣ ко мекунем ва барои ҳамун пешакӣ хидмонда уже создават дорем условияҳоеро ки баъди ютуб чӣ бояд кард монанде ки аввал пабликчат буд ҳама пабликчата буданд ва мо остоста одновременно ҳам пабликчат буд ҳам ютуба дар пабликчат реклама мекардем ва подписчикои ютуб мон оста мехест леки ютуб дар ҷои аввал набуд дар ҷои аввал пабликчат буд пабликчат дар шапошаб любой гап дар пабликчат мешид лек одновременно мо ютуба соз доштем чунки пабликчат ҳам хеле ранг чӣ буд нестабилни буд ва хитоноз бидроен пабликчатҳоро бинен ва аҳволошона бинен вообще вайберда оз ягон кас пабликчат медорад ма хиёл мекунем не ва ютуб ҳаминам хеле мешавад чунки дар бади одам мезана як чиз агар бисёр бад давом кард як пословица аст мега ки если хорошо продолжится много то оно надоедает и становится обычным фикр мекунам ҳамин буд ҷавоби ма туда бародар навҷавон тоҷиклаев гуфтае ки шумо блогерои нав саркардагиро дастгирӣ мекунед мо як барнома карданем истеъдод яъне истеъдод гуфта чи ядан задорем ту метавонӣ и як вақто шахер моро предлагат карда буд ва ҳамиро мехоҳем ташкил кунем ва хиёл мекунем қатъи шахер агар маслиҳат кунем ва ӯ ҳам ҳамин чизоро агар паддержка куна ҳамин барномаи конкурси ту метавониро мекунем баъдам ҷа блогер меояд дар бораи худаш камтар суҳбат мекунад ё ягон задачаш метавонад ва ё иҷро мекунанд ва шумо уже талантша мешиносен ва ту метавонида определёни команда ҷамъ мешава ва мо ӯро дастгирӣ мекунем ин ҳамин қадар ответ худда бародар оли қатъи шахер бояд ҳамин чиза маслиҳат кунем пеши федя саторов гуфта ки мухлисои шонемси бисёр айралик ман гуфтам бародар хиёл мекунам 80% айшона 15 айраликай давомаш ай дигаро барона қуш накунен чунки барон ҳозир да вест шоубизи тоҷикай да реп тоқа нест яъне агар 100% дуруни репа бигирем барон да дуруни реп нест яъне айреп берунай қатъи мо ҳамкорӣ кардан бисёр гуфтаган ки қатъи шумо ҳамкорӣ карда мешава ва ман гуфтанем ҳо бародар мешава чӣ хел ҳамкорӣ мекунем илтимос пранк набоша бисёр бачаҳко пешмо меоянд пранк доранд пранк бениҳоят проблемаи калон дора ва хитон дидесен чӣ гап шудесай нашод кара пранк нашод рустам бидиден аҳволшона ва
хитом фаҳмем ки агар ки пранк зур мебуд Рустам давомаш медод ва барномаи чахчах гапи чапа ташкил намекард. Ва барнома комментариҳое ки дар ҳамин видеои комментҳо мегзаранд ҳамво дар ҷавоб медиҳам. Саид Маҳмудов гуфта ки нашоти батли нави Гленмастер Кибрид илтимос ҳамира мегуфтим муҷдат дорем. Ман олиам ҳамун батла то охира тамошо накардам. Лек хиёл мекунам ҳамун атрифкоира ма дидагиам навик беҳтаре. Нем хаша мегум. Юсупов Али гуфта дорихдо ҳамин сол я батли соз ташкил кун. Ма батли соз ташкил намекунам, яъне ади намекунам. Ма батлери сол ташкил мекунам ва BPN батл ташкил карданиям ва ҳамин ҷада чизе броя на броя батли соз точно ташкил карда метавонам, чунки ӯ бюджетере ки ман дар батл расход кардам 10 солаи батлда басай. Яъне ҳамун маҳсулотере ки ман додиям, ман ӯ суммаре ки додагиям 10 сола да басай ки баъд ҳамун чиз соответствият куна. Яъне батла мо хела хезондем, сума расход кардем, лек батлеро ҷавобгӯи ҳамун сум набуданд ва олиам нестанд. Данғаран олсе гуфта яке дӯхдо даҳани хидак шафшаф да омӯхтаи шафтолу гуфта наметавона сразу. Бародар шафтолу хиндай гуфтанд, чунки дурозаи шаф хидка осонтаре. Ралаш ТВ гуфта дӯхдо ай Питери як пайғомай барои хидат рои кунем чихе кунем. Роиш ки брат, чи пайғома, яъне гап пайғом гап мешава. Агар ягон падарка бошад зури бадай. Саидали Сияҳаков гуфта ки ака дӯхдо ҳамин овози зиёдӣ дар видео чие? Овози шар раворе ҳамин видеои аҷамстан ҳам хеле ҳаминора як масъала шабин. Видеои шар раворе ба фикрам хиёл мекунам ҳамун чиёмонай кондитсионером гиронай из-за этого. Мумкин ё ки мондагиам овоза монтажёр. Зулик Зузу гуфта дӯхдо ку 17 тарҷумани бизан дар ҳамин ҷа гапа надорам ва ин Фарбегиг. Додари ҷон Фарбегиг гуфта ба ин бояд ту бигустатра бугӯй. Агар ман қатъи бигустатра срамимад ки ма цвиточким да пешвай. Ба гуфти шумо репери рақами якера Тоҷикистон. Ман намедонам брат, ира шумо ришад мекунем. Дӯхдо ҳамин MB каҷо гумай наметова. Хай я в общем хитонден ҷавоб додем. Ака дӯхдо мегум чи вақт иқа сериёз мегирӣ, бихан дар барномаот бисёри вақт саҳаро мешавам. Чише не ки қиндай, бениҳоят қиндай. Ва Лил доди худо гуфтай ака дӯхдо савол метун ҷавоб доди я подписчик зиёд мешава. 32 тари 23 чанд мешава? 9 брат. Лил доди худо. Қ Носиров гуфта ака дӯхдо барои чӣ навика шумо шикаст метен, фарёдаш кунен бия қайтон ҳамкорӣ куна. Ба фикрам результати просмотротон ячи мешава. Бачаи мардака таланташ уравни баланд аст. Мо бародар навика ягон хел шикаст додаам наметонем ва доданиам нестем ва попиткаам кунем ай дастмон ҳеч намеоя ва ҳамкории мо ба навик барои чӣ нест, барои ки определёни тематикаода мо фикромон рост намегира ва мо зидди навик ягон чирам гуфтаниам нестем ва муваффақият дар кору бориш бародар. Усмон Тоҷик гуфта салом дӯхдо агар ай ғарибӣ биём қабул мекунӣ қатъи бишинам просто гап занам фикрома раҳматнома ба шумо бирасонам ки барномаҳои шумо аст ки тамошо мекунем зиқ намешем. Биё брат Усмон брат ҷон ждат дорем ки бишинем я суҳбат кунем. Шурат Чалишев гуфта ки салом ака дӯхдо дар барномаи Мистер X дар бораи Мистер X ва хизматҳои вай дар репи тоҷикира мегуфти илтимос. Мистер X бениҳоят репери боистеъдод буд ва кадом мехоҳад ки ҳамонро ҳурмат куна. Вай полностью аз сфера баромадагиай ва мақсадаш яъне мусиқӣ гуфта баромадагиай ва барои ҳаму биё хамӯш натем. Қувваталии Шарифзода гуфта як савол дига ака дӯхдо начальники тюрма чалаи дастша гум мекунад. Чанд камекон намеёбад. Баъд як рӯз ҳамаи тюремшикора ҷамъ мекунад, мега кадоме чалаи мара ёба 5 сол сурохша кам мекунам. Баъд хулосаи тюремшик меёбад. Мебара меташ, мега ина ман ёфтам начальник тюрма. Баъд начальник тюрма мега ки ман ваъда карда будам гапимда местам. Ту чанд сол дорӣ ки ман
солта кам кунам. Мегам по жизни штагиё. Хай ана к начальник турма чико куна ки 5 сол кам кунам ба фикри. Хай мега 5 сол кам. Ам по жизни 5 сол кам мекунад турия ку по жизни по-любому. Далер гуфта ки салом алейкум, ман дар комментарии гуфтатар навишта айра хай гуфтем Наврӯз Латипов акай духту агар ҳами компютери мара хондеса коммент сар худеса комменти мара хонда боша ҳами давомуш барномад ранги гапзаниҳои акай ҳами давом меуди чендиба каси рӯзия лайк азер кунад респект ма рангиу агар гап зада бутонам ба фикрам самый быстро читающий репер в мире мешам акай духту барномаи мафияра худат барандагӣ кун ва ҷоҳои тенҷда ҷоҳои тенҷ гуфта яъне куҷода ана кун баҳоружда мешава ҳар ҷода бигзарониш мерая боғ да сёмкаш мекунем мерая идея зур Меҳроҷиддин Назаров аз ту миннатдорем ки моро як идея хуб додӣ спасибо соҳибҷон хошимов гуфта ки додиғдо барои чӣ ҳама блогерро завидоват мекунанд шонемсира ҷавоб тен натарси бу баъд Меҳроҷиддин Назаров ту 100 сум биридӣ барое ки комментария беҳтарин доштӣ ва марио қабул кард ки ту соҳиби 100 сум шудӣ ва соҳибҷон хошимов да гуфтанем ки ҳозир ҳеч када душманӣ надора роҳати сити гуфта салом алейкум акай худ чанд сола я моҳда да худ чандай ай ҳама каналот $130 да я моҳда худ дорем ва 27 солаем брат Азим Нуманов кани рептиҷаи 2016-2017 чанд моҳи дига ба номи шонемсӣ держатса мекунем кай вақт санаид мекунем просмотрҳои доштем мо просмотрҳои доштагимона аз рӯи батл ҷамъ кардем аз рӯи кино лек иҷада як побочный эффект аст ки хайна ҳозир ҳам чизора бовастанавид мекунем ба соли дига бо чико кунем бовастанавид кунем ва бо соли дига ши брат бовастанавид кунем яъне ин коре ки ҳаста ки як сола максимум як солта обеспечивад мекунад дальше что будет ва барои инами мо алтернативни вариантҳо худмонда придумат дорем ки инами кризисера ки ҳозир мо ғалтидагием ва ҳама 2016-2017 ёд кардестан ҳами кризида нағалтем яъне стабилност ай ҳамада чизи хубае просмотри калон меғалта лек стабилност бениҳоят чизи хубае яъне ҳами 10 000 просмотр гирифтӣ ва ҳама видео 10 000 гирифтан ту уже на висотаи и миллионое ки ҳастанд пага нигаҳ кунед чанд мешаванд Салоҳиддин Сафоев гуфта акай дори худо гудахирия бас кадай хароб шуда ой профессора ҳами биаҷи гирифта мо бас кардем баъд аз биаҷи уже бениҳоят бисёр хурдесай кудакора акай дори худо дар як моҳ чанд сум расход мекунем дар як моҳ максимум $170 расход мекунем ози корхона минуси $20 афиса афсона аст кас гуфта акай дохтор реперора ҳамаша биёрен салтозана кунанд просмотр 1 миллион кадомиш ошқӣ мехона 50 салтозана кадомиш андер мехона 100 реперора оварда салтозанак ташкил кунанда кор Меҳроҷ гуфта акай дохтор мехоҳам футболисти беҳтарин дунё шавам слишком завқи зиёд дорам спонсорӣ мекунӣ серьёзно барои футболисти беҳтарин шудан ба ту медонӣ чӣ намерасад спонсор намерасад биков бародар Муҳаммад Саид 98 акай дохтор ягонта қатъи шонемсӣ реп намехонем соли 2011 та реп хонданӣ будем баъд бо гуфтем намехонем не реально гуфтеса комиёрошона гӯш кунем да охириш доди худоро ахурат кардагиам не мо реп хонданӣ будем қатъи шон реп хонданӣ будем Ҳасан Нуров гуфтай салом аз тарафи ҳамкурсҳои технологически фақат моя фаромӯш накунӣ шуд Ҳасан Нуров ба фикрам Ҳасан аз вилояти Суғд салом алейкум бародар чӣ хели коро чӣ хел саломатӣ хуб диплома гирифтӣ брат баъд ғарбӣ рафтӣ ё ки партофтӣ рафтӣ ҳамин савола ҷавоб те брат Сараф Уризов гуфта салом алейкум ҳамин барона як савол те хезе авлод бар ҳолати аввалаш бармегарда ё не чизе ки чи биря байт бигӯ кири рафта бар наояд пас наояд шояд дига давом наёбад лек мешунавам ҳанӯз дӯстишо шиқияк аст
تجوید گفتای اگر دو دابل تایم باتل میکنی اگر میشید ما خید نکردم دابل تایم چه؟ گرایمش چه بو؟ VPN کدستی کو؟ او میکنیم برات. سفر تیجه گفتای اگر دو ریش مون. خیلی بد داد اومده ریش مون گفتای. برات آخری شایمونی بورا کانتوفکا کن بورا خیلی کم سرابین میفهمی که بیخشم. سعید جان تیجه گفتای اگر دو شون سخن کن در برای وقت شهر خونه کو سخن کن میگذره گپت میگذره پروسشون میشید دای گپ رسوندن قین دای امی گو کو خطرمت میکنه نه نمیکنه برات تو سخنش که برات میکنه سنگر سالیدالیف گفته سلام دودی خدو گفتی VPN باتل تشکیل خیره گفتم که بچه کو سبب در چیه سهراب قربان گفته سلام کرده گفته شما چند سال لاین کلان سال میتوبید نکی میگن یوشین او برات ما یوشین میگن کو دیل یوشای دیل سعید بیگ نور گفته محترم اگر در آینده چی مقصد داری کمترک معلوماتی است ایرا میگه در آینده چی پلان داری همشه معلوماتی برادر نمیشه قیمت چی پلان معلومات میتونم نه برات خیلی خیترگی در کار نیست بلاتنوی تاجیک گفته اگر دو لند دختی امینم یا کی جی بالوین یا لارجرین و فید نموندی استیلش ماننده لندم او را بینی بلنده گب نیست برات علی تیج گفته اکی دو گب نیست پریچوس کرده اپیراتر مفتی سایم گپا راج کمار گفته اکی دو سوال دامی رپتیجه بی آی جی کار میکنه او نه سویت خب دگه سویت خفا کار میکنه Тут интересно, اگر نصیب ما غریبی بیام طرفای نوروباد میریم یگان کینو دیوانه سنیمت کنیم کپ نیست برات بودجه چطور که میریم все ваши капризы за ваши деньги سایچو اسرائیل گفته دو من میخوام قطعید یک همصحبت شوم ای پیشی بهترین خیلی میخوام رحمت کلام برات هم صحبت میشیم برادر بیاین برات ایمان 0707 دلیف دو چی با گالاستوک نمیبندی گاو نیست ای پگه گالاستوک آوردن در کار یک گالاستوک بندیم نداری یکون گالاستوک؟ خوری داره اونم یک گالاستوک نشون دوتا میشه شاهی سخن گفته السلام علیکم اکر دو من میخوام که در شرکت شما با کار درایم از روی سه اختصاص بیاجی کی میرای؟ راسیا 3 مارت برادر بعد 3 مارت یک وظیفه خالی است دوران موسوی گفته برات ما میخوایم در بطل سال 2020 که پس از استپ ستوپا لند کارلیون نویکیم سی شخر شنابس ماریو ام بی 0 گرم لیلوه زویر ریزون لوندی تو براتان بطل سال 2017 و 18 را تماشا کرده چی یک قدر تا یه بار دیگه تماشاش که برات کیف که برات دانیار دمیرов داریخدو سوال برادرانه همی خیزه اولاد با فهمیدگی جمع میشوند یا عبدالرزیق بدنه یا میگوی جه تمام یه بار دیگه چیزی رفته پس نهایت شاید دیگر دوام نیابم لیک بشنوم هنوز چی خیلی عشقم نفس میگی فهمیدیم با بیاجی چی کاره داشت ما دلش میریم نسیم سفر رفته فاویق قطعی شما کار میکنه یا نه که فاویق از ماهی مارت با فکر مارت سال 2019 همکاری ما نیست و لیک کار نمیکنه شرفیدین غویبوف اگر دو نمیشه و که رپروی که قطعید حوزی هستند در یگان شهرهای روسیه کنسرت مانی مثلا برادر من پلان داشتم لیک دست من چیز ناومد برادرای گرامی بود برنامه ما و رحمتی که برادرها خودتان نگاه کنیم پریز بریدگی مراجعت که ماریو میخونه کامنتاریتا و صاحب 100 سال میشه